Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба мардуми ғариб. Хуш омадем ба канали ман мошинҳои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза боз якчанд мошинҳоеро пешкашатон мегардонем. Мисли ҳар вақта боварӣ дорем ки мошинҳо ба шумо маъқул мешаванд. Дӯстони азиз, меҳнати моро қадрдонӣ кунен, яктаги лайки бесума бизанен. Нами ҳоз яктаги лайки бесума бизанен. Касоне ки меҳмон ҳастем, бародарои ҷон, подписатсия кунен, зангулаи канала все дамонен, то аз ҳаррӯза наворҳои мо шумо бохабар бошен. Вақти подписатсия мекунен, зангулаи канала все дамонен, ҳар рӯз ҳамин наворҳои мо рекламаш мақсад мия шумода ки тамошошон кунен. Хоб, ба қисми мошино мегзарем. Митсубиши ёфтем, бародарои азиз, солиш 2000 моторш 4 бензини холия, бародаро, коробка передачаш автоматай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 49000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 331000 рубл мешавад. Дӯстои азиз, номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагим. Касе ки конкретна харидора занг бизанен, мошинча тайёр кардагӣ, яъне маладёжни кардагӣ. Дӯстои азиз, занг бизанен. Мегзарем мошини дига. Daiwo Nexi, соли барошаш 1998, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. Нархша 16000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 108000 рубл мешавад. Дӯстои азиз, каси харидори аниқай занг бизана, маслиҳат кунад. Мегзарем ба мошини дигар. Мошини навбатӣ Opel Astra N, соли барошаш 2007, мотор 1.9, дизелай. Дӯстои азиз, передача коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархша 57000 рубл мега, 57000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 378000 рубл мешавад. Хоб, номеро соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст, занг бизанен. Дӯстои азиз, мегзарем ба мошини дигар. Боз як Opel Astra N ёфтем. Дӯстои азиз, солиш 2008, мотор 1.3 будай мотораш, дизелай. Дӯстои азиз, передача коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархша 43000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 290000 рубл мешавад. Коми конкретни харидори бародаро занг бизанен, чақчақ кунен, бо арзоншам мекунад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. хоб, мошини дигар. Мошини дигар, бародарои азиз, Hyundai Getz будай. Дӯстои азиз, Hyundai Getz, солиш 2006, моторшам 1.6 будай. Дӯстои азиз, сӯзишвориш бензини холия, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 47000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 317000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. каси харидорай занг бизана, бо айноми канали мо гап занен, ба шумо ҳатман арзоншам мекунад. дӯстои азиз, мошини дигар Opel Vectra B ёфтем. солиш 1996, моторш 1.8, бензини холия, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 40000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 270000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. занг бизанен. дӯстои азиз, бародарои азиз, ҳамин дастгирра фаромӯш накунед. ҳамин яктай лайка бимонен, ҳамин ҳозӣ бимонен. навор идома дорад. дӯстои азиз, мошин дигар Opel Astra F дар кузуфи караван. солиш 1993, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Айни. нархша 27000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 182000 рубл мешавад. дӯстои азиз, номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. Opel Astra F дар кузуфи хачибек ёфтем. дӯстои азиз, мотор солиш 1993, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Нав.
нарша 27000 сӯми тоҷикӣ мега бародаро, ба рубли имрӯза русӣ 182000 рубл мешавад. занг бизане, каси харидори яъни қай занг бизане. светиш мендал света бародарои ҷон, краскаш без сарапина мега чӣ хеле дастурат дидаген мега ҳам хеле маълумоти бештара метавонен аз соҳибаш бо пайдо кунен. занг бизанен дӯстои азиз. мошини дигар Mercedes Benz ёфтем бародаро, солиш 1995, мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе. нарша 45000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 304000 рубл мешавад. хоб, номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. занг бизанем дӯстои азиз. каси бародаро ҳамхели мошин, хона, замин чизе ки дорад, номрои мо дар рӯи экран ҳаст. занг бизанен, рекламаш мекунем. хоб, мошин дигар Opel Astra N, солиш 2006, мотори 1.6, сӯзишвориш дизел, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 48000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли инамирӯза, инамирӯз 20 ба рубли инамирӯза 324000 рубл мешавад бародаро. номрои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. мошин тоза бародаро, занг бизанем бигирем. мошин дигар Opel Astra G, солиш 1998, мотори 1.6, сӯзишвори бензини холӣ, передача коробкаш автомата бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норак. нарша 45000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли инамирӯза русӣ 304000 рубл мешавад. номрои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. каси харидор яъни қай занг бизанен. хоб, дӯстои азиз, навори мо дар ин ҷо ба охир расид. моро дастгирӣ кунем, бо дар наворҳои оянда мошинҳои хубам мемонем. зинда бошед.